айни ҳол дар Федератсияи Россия баъзе шаҳрҳошда регистратсия накардесиянд. Парвозҳо зиёдтар кишидан, нархи чипта арзон мешавад. Метавонам ай граница набромада патентма иваз кунам. Метавонанд ки двайной ҷаримат кунанд ва баъд як моҳ бурда маҳкамат кунанд. Доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард. Доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан. Доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. Ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунед ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Як хабари хуш баҳри ҳама нафароне ки мехоҳанд аз Тоҷикистон ба Россия сафар кунанд ё ки аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон сафар кунанд бо тариқи ҳавопаймо. Як чизи дигаро ба ҳаматон хотиррасон мекунам. Чӣ хеле ки медонед, айни ҳол дар Федератсияи Россия баъзе шаҳрҳошда регистратсия накардесиянд ва ман як одами боваринока ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам. И бародармон тоҷикай ва регистратсияҳои оригинал тайёр мекунад. Ина рақамҳои WhatsApp-аш. Ҳамин рақамҳода дар WhatsApp муроҷиат кунед ва касое ки агар патентошонам гирифта натонанд, барои регистратсияи фалшивӣ будан, ҳамин одам да муроҷиат кунед, барои ин корам ба шумо кӯмак мекунад. Ё касое ки падмасковида қарор доранд, регистратсияҳои падмасковирам тайёр мекунад. Айноми ма гап занед бо нархи арзон ва дар муҳлати тез регистратсиятон тайёр шуда дастрастон мешавад. Аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон хатсайри нави ҳавоӣ кушода карда мешавад. Ба ширкати ҳавопаймоии Северни Ветер барои анҷоми парвозҳои самти Омск, Хуҷанд, Омск ва Душанбе иҷозатномаи муваққатӣ дода шудааст. Дар ин бора Нови Омск, як ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия хабар додааст ки парвозҳо ба ду шаҳри Тоҷикистон, Хуҷанд ва Душанбе ҳафтае 3 маротиба анҷом дода мешавад. Яъне ки аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи парвозҳо боз зиёдтар мешаванд ва дар ҳоле ки парвозҳо зиёдтар кишидан, нархи чипта арзон мешавад. Гуфта мешавад ки ба ширкати Северни Ветер барои анҷом додани ин парвозҳо айни ҳол 3 моҳ иҷозат дода шудагист. Нархи билет аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкате ки мо ном бурдем, аз 8000 рубл сар мешавад то 15000 рубла дар бар мегирад ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон боша агар ба рубл бигирем, аз 20000 рубл сар мешавад то 30-35000 рубла дар бар мегирад. Ҷумаев нависонда: салом алейкум ака, як савол дорам. Мигратсиони картаи ма баъди як моҳ тамом мешавад. Метавонам ай граница набромада патентма иваз кунам? Илтимос ҷавоб интизорум. Барои мигратсиони картара продлит кардан ба шумо тавсия метиҳем ки аз ҳама хубаш границаи Қазоқистона истифода бубарен ва аз нав ворид мешавед, ҳамаи ҳуҷҷатотона аз нол мекунед. Турамурод нависонда: салом алейкум акаи Сорубон, мара 2 моҳ пеш қапидан менто Адел бурдан, сари суд бировардам, ба суд видварени дод. Мара гуфтанд Тоҷикистон рав, гуфтанд, лекин ман нарафтам, ма кор када гаштам. Агар ма Тоҷикистон бирам, мара депорт мекунанд. Ака видварени чанд сола мегуфтен? Илтимос. Видварения аз 3 сола то 5 солара дар бар мегирад. Як гапи дигаре ки дар ҳоле ки ту аз Федератсияи Россия берун наброи, и алакай боз як қонуншикании дигар мешавад. Чунки дар ҳамун постановление ки дар даст додагиянд, дата муҳлат метиҳанд ки дар муддати 15 шабона рӯз ё 20 шабона рӯз аз Федератсияи Россия берун биро ва дар ҳолати иҷро накардаи пунктҳои қарори суд, дар ҳоле ки диюмбора дастгират кунанд, ту кору фаъолият карда гаштеста бошӣ, метавонанд ки двайной ҷаримат кунанд ва баъд як моҳ бурда маҳкамат кунанд, баъд икон 7 сола депортатсият кунанд. Мушкилиш ҳамияй. Абдураҳмон нависонда: салом алейкум бародар, ман дар Краснодар патент гирифтам, баъд ба Мурманск омадам ва дар Мурманск регистратсия кардам. Ман дар ин ҷо кор кунам мешавад? Дар ҳар куҷое ки шумо кору фаъолият мекунем, бояд аз ҳамун шаҳр патенти хитона дастрас кунем. Дилшод нависонда: салом алейкум ака, сози хубӣ дар ҳамин саволи ма ҷавоб деҳ. Агар депортатсия кардагӣ бошам, баъди депортатсия тамом шидан бирай Москва гражданство карда метавонӣ? Монеа шида наметавонад ака? Ба ҳамин саволи ма ҷавоб деҳ. Пешакӣ раҳмат. Монеа шидан барои гирифтани шаҳрвандии Россия танҳо доғи судӣ доштан мебошад бародар. Обид нависонда: ягон шинос надорӣ ака Америка? Ма Америка рафтаниям. Не бародари азиз, барои Америка равон кардан ягон связ надорем. Дониёр нависонда: акаҷон ассалому алейкум, ба саволум ҷавоб диҳед илтимос. Имсол авф мешавад ё не? Раҳмат
раҳмат ба ҷавобатон. ин чиза ман аз пеши худам ҳичи гуфта наметавонам ва аниқ нест ҳозира шуда ягон маълумот нест. Файзалӣ нависонда: салому алайкум ака, ман нав ай Тоҷикистон омадам. Патентам то моҳи октябр е. Метавонам 2 моҳ пас патент супорам. Агар ки пеш ай Тоҷикистон омаданат предоплата кардагӣ бошӣ пули патенти ти сӯхтагӣ нестай ва метавонӣ ки ба ҳамун то моҳи октябра кор кунӣ. Ва агар ки сумша споридагӣ набошӣ ва ба Тоҷикистон рафтагӣ бошӣ, дар ин ҳолат аннулировать шудагӣ. Муборакшон нависонда: рости гап мардама хизмат мекунӣ, не ки мавзӯъ дига чизае. И хел на ки мардам боваришон кам мешава. Акаҷон, ман вақте ки номи видеоро менависам, аз ҳамин дохили видеом ягон ҷумлаи худма гирифта ном мемонам. Ман берун аз суханои худам ягон бор номи видеоро намемонам. Фотеҳ нависонда: салому алайкум брат, агар коллеҷ хонӣ барои гражданство ёрӣ дода метавонанд? Не. касое ки маълумоти олӣ мегиранд аз Федератсияи Россия донишгоҳ мехонанд, барои гирифтани шаҳрвандии Россия ёришон метиҳад. Меҳроҷ нависонда: салом акаи Сорубон, агар дар Москва паспорта гум кунӣ, чхели Тоҷикистон меравӣ? Илтимос фаҳмонед. Муроҷиат мекунӣ ба посоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, ҳуҷҷати возвращения на родину метиҳанд батра ва миёи Тоҷикистон. Давлат Маҳмадов нависонда: бовар ки уқа одаме нестӣ. гуфтане ки ранги худатама. Амрик нависонда: салом алайкум ака, ман як бача дорам. Бачаи акама ба писархонӣ гирам, аблава мара мебара. Документально ки ба номи худат кунӣ, фарзандхонӣ кунӣ, аллакай соҳиби 2 фарзанд ба ҳисоб меравӣ, ай хизмат озод мешавӣ. Юсуф нависонда: бародар, мехостам пурсам ки аз Хуҷанд то Сургут дар таърихи 16 билет доред чанд сум барои як нафар? Бародари азиз, мо ширкати билетфурӯшӣ надорем, яъне ки авиакасса надорем. Лайф нависонда: салом алайкум брат, патенти ма тамом шуда. Ай сари нав гирифтани патент бояд граница гузарам ё ки штраф мекунанд? Пешакӣ раҳмат. Агар ки дар ҳамун корхонае кор мекунӣ, трудовой договор дошта бошӣ, бе граница гузаштан патента продлид мекунӣ. Ҳамирам 1 моҳ пеш бояд муроҷиат кунӣ. Вале агар ки нелегально кор кунӣ, ҳатман бояд граница бигзарӣ. Тоир Абдуллоев нависонда: акаи Сорубон суд шида бошӣ, хизмат мебаранд ё не? Илтимос ҷавоб де. Касое ки доғи судӣ доранд, аз хизмат озод мебошанд. Москва нависонда: ака, шумо як бор нагуфтен таблетка надорем барои зоб? Ака, бародари азиз, мо таблетка намефурӯшем, вале реклама мекунем ширкатҳои дорухфурӯшҳоро. Ба ҳамво муроҷиат кун, маълумоти прабата пешниҳод мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.